потеря Армении вот это гигантская проблема. аз даст додани Арманистон ана ин аст мушкили бузург. Мушкилот дар Осиёи мо, Осиёи миёна, Осиёи Марказӣ, он гуное ки онро меноманд, ана ин метавонад барои мо як мушкили бузург бошад. Мо бояд ҳадафу вазифаҳоямонро ба таври дақиқ муайян созем ва мо бояд фаҳмонем бозиҳо тамом шудаанд. Туф кардем ба ҳуқуқи байналхалқӣ, назми байналхалқӣ. Агар оғоз кардани амалиёти махсуси низомӣ дар ҳудуди Украина барои амнияти миллии мо зарур буд, чаро ба ҳамон далелҳо мо наметавонем дар дигар минтақаҳои таҳти нуфузамон амалиёти махсуси низомиро шурӯъ кунем. Шояд барои мо зарур аст ки доктринаи миллии худамонро муайян кунем ва мушаххас созем ки минтақаҳои таҳти нуфузи мо кадомҳо ҳастанд ва ҳама чиз фаҳмо ва рӯшан мешавад. И все будет понятно. Вот Мадуроро бигирем. Вай тасмими дурусте гирифта буд ку вай такя кардан ба Русияро шурӯъ карда буд. на Россию.